Ассалому алейкум дӯстои азиз, бародаро, апа ва хӯҳаро. Гапа дуро дароз намекунем. Ҳамиҷа аввал як хоҳиш, якта лайк, якта комментарий. Баъд бародарои азиз нигоҳ кунед. Ҳамиҷа ҳаматон савол метен ки додар ҳамита бозиита чӣ шид, гум шиди, як бора бирафтӣ. Братва, апа ва хӯҳаро, ҳаматон медонед ки хай мо граница рафтем омадем, ҳама медонад ки 3 рӯз, 4 рӯз то 5 рӯза маҳкам мекунанд. Гапа мемонем як тараф. Баъд бародарои азиз, бозии калон, бозии бикагӣ ки 10 дона мошинай, 3 та Camry 6, 3 та BMW, 3 та Mercedes, шоҳҷоиза Range Rover Velar. Киҷо шид? Чӣ шид? Бародарои азиз, ягон ҷо нашидай 100% ҳамиҷадае. Ман худам омагем да офисам бародарои азиз. Билетотона полни нависондесем, капсулакем тайёр кардагием, қисми нависондагӣ. Ҳаматон мегӯед иқа вақт гузашт. Шербачо, апа ва хӯҳаро, ман ба ҷои Camry 3 миллионӣ метам. Ба ҷои Mercedes 3.5 миллионӣ метам. Ба ҷои BMW бародарои азиз 4 миллионӣ тон метам. Ба ҷои Range Rover гуфтагиам форат сехонаи Душанбе ё форат Range Rover шоҳҷоизара хича метам. Гуфтагиам. Бародарои ҷон, ядов ҳисоба асад кунед хитон шербачо, ҷонтон асадқа. Ҳамиҷада 300 та дига конвертои пулияй 2 миллион рубл дар разделит кардия. И қадар приз, и қадар аксия баҳри шумо кардем. Ман ай шумо да бовар кунед, ман мехоҳам ки ҳамин бозӣ тезтар шава. Бозира ман ба сари баланд бигзаронам, бо ай паи дига кору буро, дига проектҳо бишам. Шербачо, билетҳои ман 300 000, 400 000, 500 000, 1 миллион, 2 миллион нестай. Ҳамиҷада бозида 40 миллион призай. Ба арзиши ҳамоай бародаро. Хитон ҳисоб асад кунед, ҳамаш маълумай, ҳамаш аёнай. Ман рӯи хат меброрам, ман ҳамаи спискора меброрам, чанд қа билет фурӯхтам, чӣ фурӯхтам, шумо да ишон метам, шумо метавонед ҳисоб кунед. Ман агар як аямун гуфтагим, аямун чизам 1 рубл зиёдтӣ бифурӯшам, биё бугӯ брачка 1 рубл зиёдтӣ фурӯхтай, ту мардума фаҳм кардай. Бародарои ҷон, ҷонтон асадқа бифаҳмед. Ҳамин билет буд мешава, ман бозира мегзаронам. Ман бе билет будшидан бозира пешкаши шумо карда наметавонам. Ба ҳамин хотир братано, илтимос. Ҳози худаш. Ина поёнда номеро ядов гум мешава, ядов пайдо мешава 7 965 754 69 00. Аксия қати 1000 рубл да 8 та билет бигир. 5000 да 45 та билет бигир. 10000 да бародари ман бошид. 100 дона билет мегирӣ. 5000 да 45 та гуфтам. Бисёр кардем. Аксия кем. Ина ҳаракат кестем. Шумо имора ҷонтон асадқа падешка кунед. Ҳамин билетакора мо буд кунем. Мо бозира 100% пешкаштон кунем. Ягон гап чавнем. 24 соат да связем, да WhatsApp, да Telegram ҳамаша баҳри шумо пешкаш кестем. ҳаракат кунед, ҳози худаш бародарои азиз. Ина мардуми Telegram тамошо кун. 5000 одам ин қариб. Ҳамиҷада бародаро 500 рубл парто шеринад. 3 та билет бигир. Ина аксиёра бин худат кайф кун. 1000 рубл парто 8 та бигир. ҳамиҷада 1000 рубли ва 500 рубли ҳамиҷа ҳамаи мардуми Telegram парто ҳамин билети мо буд мешава. Ман пагашта мебром бозира пешкаши шумо мекунам. Илтимоси калон бародаро. Мардуми билетдор, илтимос шумо да дахл дорад. ҳамиҷа бидроем барои дастгирии ҳамин додарак я билети ду билети дига бигиред. ҳамин билет ама буд кунам, бозима пешкаши шумо кунам. ҳазор раҳмати капа калон, зинда бошед, сарбаланд бошед.